агар солимии аҳолӣ аз тарзи ҳаёт, даст назадан ба амалҳои номатлуби ҷомеа, варзиш кардан ва истеъмоли дурусти ғизо вобастагӣ дошта бошад, солимгардонии нафароне ки ба табобат ниёз доранд аз сифати доруворӣ вобаста аст. пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳанӯз дар соли 2016 аз сифати доруворӣ ва фоизи баланди воридшавии маводи доруворию молҳои тиббӣ изҳори нигаронӣ карда дастурҳои қатъӣ дода буданд. имрӯзҳо воридшавии доруворӣ дар доираи қонунҳои амалкунанда сурат гирифта таҳти назорати ҷиддии хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ қарор дорад. аз мақомоти мазкур иттилоъ доданд ки дар 9 моҳи соли 2019 ба маблағи 380 миллиону 230 ҳазор сомонӣ ба мамлакат маводи доруворӣ ворид гардидааст. ба ҷумҳурии Тоҷикистон дар давоми 9 моҳи соли ҷорӣ ба маблағи 380 миллион 230 ҳазор 209 сомонӣ маводҳои доруворӣ, молҳои тиббӣ ворид гардидааст ва дар ин муддат содироти маводҳои доруворӣ бошад ба миқдори 43 миллион 668 ҳазор 390 сомониро дар бар мегирад. сифати доруворӣ аз меъёрҳои муайяншудаи таркиби дору, муҳлати истифодабарӣ ва тарзи нигоҳдошти он вобаста аст. муайян кардани бесифат будани доруворӣ бисёр мушкил мебошад, чунки то аз озмоишгоҳ, аз ташхис озмоишгоҳ нагзарад мавод, муайян кардани сифатноки онҳо душвор мебошад. танҳо шаҳрвандон ва мизоҷон метавонанд ки аз дорухонаҳо маводи доруворие ки дастрас мекунанд сертификати мутобиқати онҳоро талаб намоянд ва вақте ки боварӣ ҳосил намуданд ки маводи дастрас намудаашон ё ки зарурияшон сертификати мутобиқат дорад ва ин кафолат медиҳад ки маҳсулоти пешкашшуда ва талаботи ҳуҷҷатҳои меъёрӣ ҷавобгӯ мебошад. тибқи қонунҳои амалкунанда тамоми номгӯи дорувории воридгардида пеш аз оне ки ба фурӯш гузошта шавад бояд ҳатман дар озмоишгоҳҳои мақомоти назоратӣ аз ташхис гузарад. тавре аз озмоишгоҳи марказии мақомоти назоратӣ иттилоъ доданд, дар 9 моҳи соли 2019 16496 номгӯй маводи доруворӣ аз ташхис гузаштанд ки 46 номгӯи он ба талаботи стандартӣ ҷавобгӯ набуданд. дар натиҷаи ташхисҳо муайян шуд ки 46 номгӯй ба талаботи ҳуҷҷатҳои меъёрӣ ҷавобгӯ намебошанд ва нисбати онҳо хулоса пешниҳод намуданд. бисёртар маводҳое ки ба талаботи ҳуҷҷатҳои меъёрӣ ҷавобгӯ нестанд тариқи қочоқ ва ғайрирасмӣ ворид мешаванд. аз ҳамин ҳисоб дастрас кардан ва дарёфти онҳо камтар мушкил мебошад. танҳо мутахассисони шуъбаи назоратӣ метавонанд зимни гузарандаи санҷишҳо аз дорухонаҳо ва муассисаҳои фармасевтӣ ошкор ва дарёфт карда мусодира намоянд. дар сатҳи ҷумҳурӣ 2523 адад дорухона фаъолият менамояд ки дар натиҷаи санҷишҳои пайваста аз ин муассисаҳо доруҳои муҳлатгузашта ва ё ғайристандартӣ аз муомилот гирифта шуда, ҳамчунин дар асоси мактуби ширкатҳои доруворидкунанда дар 9 моҳи соли равон 132327 килограмм дорувории муҳлатгузашта бе сертификати мутобиқат ва ғайристандартӣ сӯзонида шуд. дар робита ба пурзур намудани санҷиши сифати маводи доруворӣ ва молҳои тиббӣ мутахассисони сарраёсати хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар вилояти Суғд дар 137 муассисаи фармасевтӣ ва 154 муассисаи табобатию профилактикӣ санҷиш гузарониданд то дар дорухонаҳо дорувории бесертификат ва муҳлатгузашта ба муомилот бароварда нашавад ва назорати фаъолияти дорухонаҳо аз мадди назар дур набошад. ҳамчунин аз ҷониби мутахассисони сарраёсат дар вақти гузарондани назорат ду нуқтаи ғайриқонунӣ ки ба фаъолияти фармасевтӣ дар ҳудуди вилоят машғул буданд ошкор гардид. аз нуқтаи ғайриқонунии воқеъ дар шаҳри Истарафшан 10 номгӯй ба миқдори 300 адад маводи дорувории бе сертификати мутобиқат, 11 номгӯй ба миқдори 37 адад маводи дорувории муҳлатгузашта ва аз нуқтаи ғайриқонунии воқеъ дар ноҳияи Мастчоҳ 10 номгӯй ба миқдори 76 адад маводи дорувории бе сертификати мутобиқат, 4 номгӯй ба миқдори 18 адад маводи дорувории муҳлатгузашта дар 8 моҳи соли 2019 бошад. умуман ҷамъ аз тарафи сарраёсат ба маблағи зиёда аз 2.5 миллион сомонӣ бо вазни 97530 килограмм маводҳои ороишӣ, маводҳои доруворӣ ва молҳои тиббӣ
аз муомилот ва аз муассисаҳо бозпас гирифта шудааст. Дар алоҳидагӣ гирем агар дар 4 моҳаи аввали сол зиёдтар мебошад, дар ин маҳсулотҳо ҳам маводҳое ки пассифат мебошанд, ғайристандартӣ, ҳам маводҳои дорувори ороиши гигиени муҳити ҳисоб барашон гузашта ва бо тарви қочоқ аз давлатҳои ҳамсоя ворид гаштанд вуҷуд доранд. дар минтақаи бохтари вилояти хатлон бошад аз муассисаҳои фарматсевтӣ, мағозаҳои фурӯши маводи ороишию гигиенӣ, 611 номгӯ доруворӣ, маводи ороишию гигиенӣ муҳлатгузашта ва ба талабот ҷавобгӯ набуда аз муомилот гирифта шуда, давоми 9 моҳ 7286 килограмм доруворӣ ва молҳои тиббию ороишии ғайристандартӣ ва муҳлатгузашта сӯзонида шуд. аз таҳлилҳо бармеояд ки қисме аз чунин маводи доруворӣ ба тариқи қочоқ ворид ва дар дорухонаҳо ба фурӯш бароварда мешаванд ки ба саломатии истеъмолкунанда на фоида, балки зиёновар аст. нишондиҳандаҳо баланд ва миқдори маводи сӯзонидашуда хеле калон. вақти он расидааст ки ширкатҳои доруворикунанда аз рӯи имону инсоф андеша кунанд. ҳоло ҳам соҳибкорони мавҷуд ҳастанд ки дорувориҳои пассифат ва ғайристандартиро ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид намуда ба саломатии аҳолӣ зарари ҷиддӣ расонида истодаанд. агар мо 132227 килограмме ки дар 9 моҳи соли ҷорӣ аз нуқтаҳои фурӯш ва дигар муассисаҳои фарматсевтӣ гирифта шуданд, агар ин миқдор доруворӣ ба фурӯш мерафт ё ба муассисаҳои тандурустӣ ворид мешуд, чӣ қадар ба саломатии аҳолӣ зарари ҷиддӣ расонида мешуд. акнун назорат ҷиддӣ ва ҷавобгарӣ дар назди қонун пурзур гардонда шудааст. агар солҳои пешин нисбат ба шахсони воқеӣ ҷаримабандӣ ба маблағи то 2,5 сомонӣ бошад, дар таҳрири нав бошад, ин аз 2200 то 2750 сомонӣ ҷаримабандӣ карда мешавад. агар ин кирдор такроран дар давоми сол муайян карда шавад, нисбат ба шахсони воқеӣ, нисбат ба шахсони мансабдор ва нисбат ба шахсони ҳуқуқӣ, ин рақамҳо бо зиёдтар, ине ки то шахсони юридикӣ зиёда аз 22000 сомонӣ ҷаримабандӣ карда мешаванд. аз истифодаи маводҳои доруворӣ ки зиён мерасонад ба саломатии одам, шахсоне ки ба қонуншиканӣ роҳ доданд, аз озодӣ маҳрум карда мешавад ба муҳлати аз 2 то 12 сол. бо мақсади нигоҳдошти ҳолатҳои санитарӣ, эпидемиологии иншоотҳои хӯрока ва ҷойҳои нигаҳдории маҳсулоти хӯрока дар ҷумҳурӣ 23597 санҷиш гузаронида шудааст. дар натиҷа 864955 килограмм маҳсулоти хӯрокаи бесифат ва ё муҳлатгузашта аз иншоотҳои мазкур бозпас гирифта шуд. дар асоси зери назорати қатъӣ гирифтани ҳолатҳои санитарӣ, эпидемиологӣ аз ҷониби мутахассисони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти суғд, фаъолияти 209 иншооти хӯрока бо сабаби ба талаботи меъёрӣ ва санитарӣ ҷавобгӯй набудан ва ба миён овардани хавфи сироятёбӣ бо қарори сардухтурони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳру ноҳияҳо боздошта шуд. дар аксар мағозаҳои хӯрокворӣ маҳсулотҳо на ин ки муҳлат гузашта, балки дар ҳолати ногувори вайроншуда қарор доштанд. аз ҷониби маркази вилоятӣ 168658 килограмм маҳсулоти хӯрокворӣ, гӯшт, ҳасиб, маҳсулоти нонӣ, қаннодӣ, ширӣ, нӯшокиҳои ташнашикан, хӯроки кӯдакона, консерваҳои гуногун ки муҳлати нигоҳдорӣ ва фурӯшашон гузаштааст, аз нуқтаҳои савдо гирифта шуда бо қарорҳои махсус дар партовгоҳи шаҳри Хуҷанд несту нобуд карда шуданд. ҳамчунин аз ҷониби мутахассисони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Хуҷанд дар 8 моҳи соли 2019 зиёда аз 20 тонна маҳсулоти муҳлатгузашта дар сифат шубҳанок дар асоси 25 қарори махсус дар чанд марҳила дар партовгоҳ бо иштироки комиссия несту нобуд карда шуд. дар бунгоҳҳои иҷозатдиҳии сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва бунгоҳҳои ба расмиятдарории гумрукӣ маҳсулоти хӯрокворие ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда мешавад, назорати давлатӣ ва санҷиши давлатии онҳо таҳти назорати ҷиддӣ қарор гирифтааст. ин аст ки аз нуқтаҳои санитарии карантинӣ 80798 килограмм маҳсулоти гӯштӣ, ширӣ, қаннодӣ, нӯшокиҳои ташнашикан ва маҳсулоти полезии пассифат бе ҳуҷҷати тасдиқкунанда бозпас гардонда шуд. агар ин миқдоре ки аз фурӯш аз нуқтаҳои савдо ва гузаргоҳҳои сарҳадӣ
پس گردانده شدند اگر به جمهوری تاجیکستان وارد میشدند یا به فروش برآورده میشدند چقدر به سلامتی اهالی ضرر جدی رسانده میشد. فعالیت 2086 انشاءات از جمله 407 عددش انشاءات خصوصی با سبب جوابگو نبودن به طلبات‌های قانونگذاری جمهوری تاجیکستان فعالیتشان موقتا بازداشت شده است و 407 مواد به مقامات‌های حفظ حقوق ارسال کرده شده است که از اینها 124 پرونده برای آغاز نمودن دلایل جنایی پیشنهاد گردیده است. зарур аст то соҳибкорон қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагонро риоя намоянд. риояи санади мазкур воридоти маҳсулоти пассифатро ба танзим дароварда фурӯши маҳсулоти ғайристандартиро пешгирӣ менамояд. дар даврони соҳибистиқлолӣ танҳо бо баланд бардоштани хизматрасониҳои тиббӣ фафти модару кӯдак дар муқоиса бо соли 1998 2,1 ва 2,6 баробар паст гардидааст. назорат дар ин самт низ ҷиддӣ ба роҳ монда шудааст. дар сатҳи вилоят дар давоми 8 моҳи соли 2019 5 фавти модарӣ ба қайд гирифта шудааст. 3 ҳолати фавта мо таҳлил кардем, яъне ки ноҳияи айнӣ, шаҳри Саравшан ва шаҳри Конугун. 2 ҳолати фавте ки дар шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифта шудааст, дар таваллудхонаи шаҳри Хуҷанд. мақомоти прокуратураи шаҳри Хуҷанд дар олудагӣ санҷиш гузаронида шуда нисбати шахсони ба хатогир равод дода шуда чораи қонун дида мешавад. яъне сарафи моҳуди мақомоти прокуратураи шаҳри Хуҷанд баромада шуда. фавти модарон дар 8 моҳи соли ҷорӣ дар минтақаи бохтари вилояти Хатлон 13 адад ба қайд гирифта шудааст ки аз ҳисоби сарёсати хадамоти назорати тандурустии оид фаъолияти тиббӣ баррасӣ карда пешниҳодот карда шуданд. ҳастанд камбудиҳое ки дар беморхона мушоҳида мешавад ё ки дар кӯмакҳои аввалияи тиббӣ ҳангоми назорати антинаталӣ бурдани занҳои ҳомила, пешгирӣ кардани экламсия преэкламсия занҳое ки дар ҳолати вазнӣ қабул мешаванд ё ки хунравиҳои зиёд дида мешаванд. аз он ки яке аз роҳҳои паҳншавии бемориҳои вируси норасоии масмумияти одам ва зиёд шудани гепатитҳо ин истифодаи ташхисоти тиббии нодуруст тамиз шуда мебошад, гурӯҳи кории хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, муассисаҳои табобатию профилактикӣ ва стоматологияҳои хусусию давлатии шаҳру ноҳияҳоро мавриди санҷиш қарор доданд. тадбирҳои назоратӣ дар маркази ҷарроҳии шаҳри ваҳдат муайян намуд ки асбобҳои яккаратта чанд маротиба истифода шуда дигар асбобҳои тиббӣ тамоман тамизгардонӣ карда намешавад ва дар ҳолати зангзадагӣ қарор доранд. чунин ҳолатҳои ногувор дар кӯмаки аввалияи тиббию санитарии шаҳр низ ба қайд гирифта шуд. дар стоматологияҳои аз назорат гузашта маълум гардид ки дандонпизишкон ҳолатҳои санитарии эпидемиологиро риоя накарда бе иҷозатнома ба кандани дандон машғуланд. дар маркази стоматологии шаҳри ваҳда санҷишҳо нишон доданд ки асбобҳои яккаратта чанд маротиба истифода мешавад. дар бинои мазкур ҳам таъмир ҷараён дорад ва ҳам духтурон ба табобату кандани дандон машғуланд ки мувофиқи меъёрҳои стандартӣ дар ҳолати таъмиркунӣ фаъолият кардан номумкин аст. дар асоси санади гурӯҳи кории хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ то бартараф кардани камбудиҳо ва анҷоми таъмир фаъолияти маркази стоматологияи ваҳдат низ қатъ карда шуд. дар маркази ташхисиву табобатии шаҳри ваҳдат бошад аз ҳуҷраи табибон маводҳои тиббие ки фурӯхтанашон манъ аст дарёфт гардида асбобҳои муоинавии занон ки дар ҳолати ногувор ва зангзада қарор доштанд дар асоси санад бозпас гирифта шуданд. озмоишгоҳи марказ дар таҳхона фаъолият мекунад ки тибқи стандарт бояд озмоишгоҳ дар ошиёнаҳои болои бино фаъолият намояд. ҳамчунин дар озмоишгоҳи мазкур дар гирифтани хун ва нигоҳдории хун аз ҷониби кормандон бемасъулиятӣ зоҳир гардида усулҳои ғайристандартӣ истифода мешаванд. бар замми он дар ин озмоишгоҳ на ин ки мутахассисони соҳибкасб балки донишҷӯ фаъолият менамояд. натиҷаи санҷишҳо дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди маркази ташхисиву табобатии шафқати шаҳри ваҳдат, ҳуҷраи амалиётҳои ҷарроҳӣ ва ҳуҷраи муоинаи бемориҳои занона нишон дод ки асбобҳои тиббӣ барои ҷарроҳӣ ва муоинаи занон истифода мешуда дар ҳолати ғайрисанитарӣ қарор доранд.
аз миёни асбобҳои ба қавле тамизшудаи ҳуҷраи ҷарроҳӣ асбобҳои хунолуд низ дарёфт гардид, ки ин бевосита манбаи сироят мебошад. дар марказ автоклав барои тамизкунии асбобҳо вуҷуд надорад. дастгоҳи тамизгардонӣ тариқи ҳарорати баланд, ки солҳои пешин бештар истифода мегардид, дар ҳолати корношоям қарор дорад. муайян карда шуд, ки ин асбобҳо тамоман безарар гардонда намешаванд. масъулини марказ изҳор доштанд, ки асбобҳои барои ҷарроҳӣ ва муоинаи занон истифода мешуда дар беморхонаи марказии шаҳр тамизгардонӣ мешаванд, ҳолон ки автоклавҳои ҳуҷраи тамизгардонии беморхонаи марказии шаҳр ба талаботи стандартӣ ҷавобгӯ набуда, корҳои безараргардонии асбобҳои тиббӣ нодуруст анҷом дода мешавад. аз ин рӯ дар асоси санад шартномаҳои беморхонаи марказӣ бо дигар муассисаҳои тиббии ҳам давлативу ҳам хусусӣ оид ба тамизгардонии асбобҳо бекор карда шуда, то харидорӣ намудани автоклав фаъолият дар самти ҷарроҳӣ, таваллуд, дандонпизишкӣ ва муоинаи занон қатъ карда шуд. дар беморхонаи клиникии вилояти хатлон, ки қаблан тамоми асбобҳои ҳам барои ҷарроҳӣ ва ҳам барои таваллуд истифода мешуда, дар бинои фарсуда ва ҳолати садамавӣ дошта безарар гардонда мешуд, муайян гардид, ки шароити ин бино каме беҳтар гардида, дастгоҳҳои тамизкунӣ, ки ба талаботи стандартӣ ҷавобгӯ набуданд, корношоям дониста шуда, корҳои безараргардонии асбобҳои тиббӣ дар автоклавҳои нав анҷом дода мешавад. вале ҳоло ҳам маълумотнокии мутахассисон оид ба тамизкунии дурусти асбобҳо дар сатҳи зарурӣ нест. санҷишҳои назоратии қаблӣ дар беморхонаи клиникии шаҳри бохтар ба он мусоидат намудааст, ки шуъбаи таваллуди беморхона ва шуъбаи ҷарроҳӣ пурра аз таъмир бароварда шуда, ба шароити оддитарини хизматрасонӣ таъмин гардад. оид ба фароҳам овардани шароит пас аз санҷишҳои қаблӣ, ҳамшираҳои шафқат низ изҳори миннатдорӣ карданд. асбобҳои нав ба мо вай кардан ёрида, асбобҳои нав зиёдтар шуда. ягон моҳ шуда. дар маркази стоматологии вилояти хатлон, ки қаблан фаъолияти он зимни санҷишҳои назоратӣ дар асоси санад қатъ карда шуда буд, то андозае шароити хизматрасонӣ, безарар ва тамизкунии асбобҳои стоматологӣ беҳтар гардидааст. аммо санҷиши навбатӣ нишон дод, ки ҳоло ҳам ҳастанд камбудиҳое, ки барои ба талаботи стандартӣ ҷавобгӯ гардондани ҳолатҳои санитарӣ гигиенӣ бояд бартараф карда шаванд. барои ислоҳи камбудиҳо ва беҳтар гардонидани шароити хизматрасониҳои тиббӣ ба масъулин муҳлат дода шуд. чунин тадбирҳои назоратӣ аз ҷониби мутахассисони сарраёсати хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар вилояти суғд дар дармонгоҳи стоматологии ноҳияи спитамен сурат гирифт. муайян карда шуд, ки маводҳои тиббӣ бе сертификат, яъне сифатан номуайян истифода гардида, асбобҳои стоматологии муассисат ҷавобгӯ ба талаботи стандартӣ тамиз гардонда намешавад. инчунин асбобҳои яккаратта чанд маротиба дар як нафар истифода мешаванд, ки ин амал мувофиқи талаботи стандартӣ қатъиян манъ аст. дар стоматологияи шифо воқеъ дар кӯчаи кирова шаҳри хуҷанд муайян гардид, ки стоматология дар бинои хонаи истиқоматии сокини шаҳри хуҷанд эшонов бунёд гардида, дар он асбобҳои яккаратта тамоман истифода карда намешавад. дигар асбобҳои истифода мешуда кӯҳна гардида дар ҳолати сиёҳшуда қарор доранд. тибқи ҳуҷҷатгузориҳо стоматологияи мазкур танҳо барои табобати дандон иҷозат дорад, вале тавре муайян гардид, дар ин ҷо кандани дандон низ ба роҳ монда шудааст. ин ҳам дар ҳоле, ки ягон нафаре аз мизоҷон қабл аз кандани дандон барои бемориҳои вируси норасоии масмумияти одам ва гепатитҳои вирусӣ аз ташхис намегузаштаанд ва дар ҳуҷҷатҳои пешниҳодшуда низ ба қайд гирифта нашудааст. дар асоси қарори маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии вилояти суғд, фаъолияти стоматологияи шифо то бартараф кардани камбудиҳо қатъ карда шуд. натиҷаи санҷишҳо дар кошонаҳои ҳусн ва сартарошхонаҳо муайян намуд, ки дар аксари чунин муассисаҳо ҳолатҳои санитарию гигиенӣ риоя карда намешавад ва хизматрасониҳои гуногун дар ҳолатҳои ғайрисанитарӣ ба анҷом расонда мешавад. зимни санҷишҳои назоратӣ дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди дилбар воқеъ дар ноҳияи рӯдакӣ муайян гардид, ки асбобҳои тиббии ҷарроҳӣ дар ҳолати зангзадагӣ қарор доранд. дар ҳуҷраи ҷарроҳӣ таҷҳизоти гинекологӣ ҷой дода шудааст. ҳамчунин асбобҳои ҷарроҳӣ бо асбобҳои гинекологӣ якҷоя бастабандӣ гардиданд, ки ин амал бархилофи якдигар аст. кормандон оид ба таркиби маҳлулҳои безараргардонӣ ва тарзи дурусти тамизкунии таҷҳизоте, ки яккаратта нестанд ва ҳатман бояд безарар карда шаванд, тамоман маълумот надоранд. дар марказ автоклав нест
вале масъулин иттилоъ доданд ки гӯё асбобҳо дар беморхонаи марказӣ тамиз гардонда мешаванд. аммо санҷиши саривақтии гурӯҳи корӣ нишон дод ки ин маълумот бар дурӯғ будааст. дар беморхонаи ташхисию табобатии ифим воқеъ дар ҷамоати чимтепа ки ҳам дар самти амалиётҳои ҷарроҳӣ, ҳам стоматологию гинекологӣ ва табобати кӯдакон фаъолият мекунад, хизматрасониҳои тиббӣ дар шароити ногувор расонида шуда асбобҳои ҳуҷраи ҷарроҳӣ тамоман тамиз гардонда намешаванд. фаъолияти беморхонаи мазкур дар асоси санад бо сабаби ҷавобгӯ набудани шароити хизматрасонии тиббӣ қатъ карда шуд. вируси норасоии маснуияти одам ва гепатитҳо пурқувваттарин вирус мебошанд ва истифодаи асбобҳои тиббии тамизношуда ва нодуруст безарар гардондашуда метавонад манбаи мушаххаси сироятёбӣ ба ин вирусҳо гардад, вале масъулияти кормандони соҳаи тиб дар самти безараргардонии асбобҳо куҷост? 2 январи соли 2019 дар кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ ва кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон барои ғайриқонунӣ ба ҷумҳурии тоҷикистон ворид намудан ва ба муомилот баровардани дорувории бесифат ё муҳлатгузашта, инчунин дар натиҷаи фаъолияти тиббӣ ба бемориҳои сироятӣ гирифтор шудани мизоҷон ҷавобгарӣ пурзур гардонда шудааст. хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ тадбирҳои назоратиро пайваста ба роҳ мондааст то дар содиршавии ин гуна қонуншиканиҳо садди устувор гузорад.